духтаро такпӯшои пансумара пурсида буден. Марҳамат, ина пансумона чанд намуд омадагиай метавонен биёен харидорӣ кунен. Ин тараф ҳамаш пансумониай, аз ин тараф бошад 10 сомона, ин тарафшам 10 сомона япа иёям 10 сомон. ин хеле шортикиёш Ино 10 сомон. ина ин тараф ҳамаш 10 сомонӣ будай. Марҳамат, каседа дар кораи такпӯшои арзон биёен. Инчунин акция рафтеста инами ваё диден духтаро такпӯшо сафедош 15 сомиш дагая иҷада 40 сомона 50 сомонаям ҳастай, лекин акция кардагиан фақат ҳами сафедоша нархошона 15 сомон кардагиан. Бисёрош қиматиян диден ҳозир боша 15 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12-12 9 қатор даян. Биёен аз наздик бинен. Иҷара ма бисёр навор гирифтагим медонен ки чӣ қадар буракои хушрӯ бисёр доранд. Арзон айба бурошон. Доставкаям доран. Омада натонен духтаро нависен доставкатон кунан. Анахе паплинакоям ҳаста я ҳамаи глакош ина ирам арзон кардагиан духтаро бинависен бо шумо да мефаҳмонанд доставка мекунанд. Марамад иҷада интихоб хеле ва хеле зиёдай. ина миё пахтаги тоза бори гуанҷояй духтарако ваяй чӣ мегам бирмудаяю анамхе ваяк дора ҳамхе хушрӯи материалакшам хидакшам медонен 70 сомона 70 сомон. Марамат каседа дар корай биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12-12 9 қатор. Як буракак духтаро биненда иҷада пижамои хушрӯ, пинюарои фасон, нархои дастрас хати бисёр пешниҳод мешава. ина марамат нигоҳ кунен двойкачиҳои хушрӯ доранд, халато доранд. Бори арзон дар кор боша пижамои необычни инамҷа биёен ҳастай. Ана бадана миё чанд соман? 80 сом октовиш. 80 сомон октови. А донада чанд мефурӯшем? 100 сомон дона, 80 сомон октови духтарако. Ҳамаи цветош ҳаст. Духтарако бори гуанҷо омадай навинкои фасон нигоҳ кунед чӣ хушрӯчанд. Ино тройкаян шортикам доранд. Медонен акция эълон кардиян 80 сомон. Марҳамат дига глошам ҳастай. Бисёр дора гил. Дар кортон боша биёен духтаро аз пеш як буракак биненда ҳамхе узорои фасонош бисёр аки гилои фасон бисёр дора 80 сомон тройка. Бозори Корвон тарафи Тилобозор даян 12-12 9 қатор. Мана марҳамат иҷада бо двойкои хушрӯ доранд. Мулоимаки хонапӯшак диден 50 сомонӣ аҷоиб фасонакае роҳат айбовар кунен духтаро. Бадана иҷара нигоҳ куненда ина иваё чанд сомай хушрӯчанд ина иё 70 сома бирмуда дора кора бинен материалшда гап нест бори гуанҷӯ духтаро. Мана пинюар дар корай двойка дар корай чизе ки дар корайтона духтаро биёен. Ина ино чанд пулан? 60 сомона хушрӯ буда ин ёрам дидем пинюарура духтарако расветкош ай ҳар намуде ки дидестен ку бо расветка дора чандтаи расветка дора духтаро. ина марамат биёен.